салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯза ҳаст. Анами намуд обуфои фасони 450 сомонара духтаро зимни 450 бу духтаро ҳозир 250 450 будан 250 сомон кадага. Ина чизе ки диден духтаро зимниёра якташа мехарен духтаро, якта дига кроссовки туфа мешавад шумо. Доставка доран духтаро, доставка дохили шаҳр бепулай духтаро. Рақамои савдогара мемонам дар рӯи экран, марҳамат када бинависен духтарако. Суроға духтаро 8 дар розаи тарафи Тило бозор 3 қатор. Касе да нофаҳмой рақамои савдогара ман мемонам, хитон бо маълумоти пиратар гирем. Ни лорикоям духтаро борои оригинали якум сорта 180 сомонӣ. Иёрам аҷибут фасон вибр беҳад калонай духтаро, ҳамаша дона ба дона нишон дода наметонам, ҳанаме хеле навор мекунам. Шумо бинен чизи маъқулитона скриншот када дар савдогар партоен духтаро, ҷавоб додан мегираш мея. Иёрам аҷибут фасон. Ё 350 буд. Ё чандиан яка? Ҳозир 200. Ҳозир 200 сомон шудага. Ё 350 будан, ҳозир 200 сомон кардаган рангош. Бежви, сиёҳ, сафед. Ё 100 сомонӣ буда, на? Ё 150. Ё 150 духтар чӣ қатор диден кроссовки? 150 сомон. Ёш чӣ? Ёрам 150. Духтаро ёшам 150 сомонӣ буде. Баъд лорикошон ҳастай бо оригиналай духтаро. Ини ёш 100 сомонияй. Начосдорам 100 сомон. 100 сомон. Начосдоршам духтаро 100 сомон, размерош ҳаст. Ина бежвиам дора духтаро. Ини лорикои оригиналай документдор духтаро 180 сомонӣ. Бори фасони якум сорт. 3-4 ранг дора, 5 та ранг доштае. Малина, оранжевый, розовый, бежевый, сирх дора духтаро. Унҷа бара меборӣ фикр. Баъд духтарако нигоҳ кунед. Ини обуфора 250 сомон буд, дар распродажа 100 сомон кадаган духтаро, размеро ҳастай, чанд расветка доран. Ина духтарако ниём 100 сомонӣ. 250 будан, айни ҳол 100 сомонай духтаро. Расветка доран, размер доран, доставка дохили шаҳр бепул. Ниё барои модаро аҷоибот фасон. Иёрам 250-300 будага духтаро, ҳозир 100 сомон кадаган, чанд расветкай. Духтаракони яма мо обуфи аксияшонай 450 бу 250 кадаган ба якта кроссовки туфа дора дар дурунш. Айни се модель мегирен ҳам хелияй. Ёш 250 буд яма ба хиёлом. 250 буд, айни ҳол духтаро 150 сомон. Суроғара я бор мефаҳмонам. Анам хел рост миёен, 8 дароза кати медроен, рост миёен, анҷа магазиншонай. Пеши 3 қатор духтарако. духтарако нигоҳ кунед, ин обуфо 350 сомон будан, айни ҳол 150, 150 сомон кадаган. Дер накунен. Суроғара фаҳмондам духтаро, 8 дарвозаи тарафи Тило бозор 3 қатор. Рақамои савдогара мемонам, бо мепурсен. духтарако ҳама намуди обуфора нишон додам. Чизи маъқулитона скриншот када дар рақамои савдогара мондагим дар WhatsApp ва ё партоен духтаро. Ма доставка надорам духтаро. Барои доставка да ман нависен метонен, да савдогар нависен, таризи доставкара пурра када шумо да мефаҳмонад.